хонавишта кор кунiyam почти коргар бо ин аз ҳамин саҳар мехезӣ то шаба якҷоя кор кунӣ ки 10-12 соат кор мекунӣ кора дастатанда бошад агар как будто 24 соат кор мекунӣ духтурам. ҳозир ҳама меем упаковка кадан дар кор ана инҷанда просто упаковка када партофтагӣ валбрес ба тайёр додастам. ҳеҷ ҳамин китоби Саид Мурод Давлатова хонда тамом карда наметавонам духтаро. Ким агар китоб хондана нағз бинад, агар роҳи бизнесе, агар шавқманд боштон духтаро, ҳатман китоб хондатон. Ҳозир последний вақтос калоди азон и валбрес як дата ки указывает мекунӣ ҳамон рӯз ба агар будда нати дигар рӯзи ҷои кошки холӣ ёфта бо заблонировать када наметонӣ ҳамаш якта рӯз ба манам ту тиққа кара омад духтаро инҷо зибо нежни бельёе упаковка кадан дар кор и ишо акитай боромдаги манба ва ҳоли вапше дасткарагим не короче ҳамаша ҳозир қати шумо распаковка чек мекуним. Ин товара ман постоянно мегирам духтаро, ин бо повторни омадаги просто ҳоли кушодан ба вақтам нашуд бо пага басода уже ит сар мешад хона ҳеч хеле катитосиди ягонаш муборка карагим не ҳозир насиби иншоалло тез упаковка када ин таважҷӯҳи сар мекунам. Духтаро дар видеоҳои гузаштаги ман чанд маротиба ина распаковка кадаги качестваш ба вапше гап нест духтаро. тавар хадавой ягон хе сезон надорада хоҳ баҳор хоҳ зимистон дар ҳама вақти сол хеле хадавои тавар аст мебуравад. Холас духтаро ин упаковки ман ягон вақт тамом намешад илоҳи тамом нашавадам кор ҳама вақт шуда истад. мо имрӯз ду каса хестим ҳозир баъди обед бошадам ки бозори фудситива хариди идона куним гуфта омадим. ҳамин сол ҳоли бачаҳои ман ягон бор ба сери клубника хӯрдаги шинед 2-3 бор магазин гирифтим нор қада мазашам набуд. ҳозир омадем бозори фудситива рассо чағ задим меваҳо хеле бисёр аст бисёр акуҷо чӣ хеле шагифтанитона намедонид прямо саратонга ранг мешад. хулас чағ задим камутун харид кардиму богашта хона ва баргаштим. Инҷа нархош хеле арзон аст. На самом деле агар ку як бор омада полностью агар харид када буревид агар ҳама чиз манам прямо сер мешид арзон бас гӯштошам арзон бас и меваҳошам сабзавотҳошам хеле арзон аст. ҳамин аз ҳама ҷои арзонтаринаш он ҷоҳое ки ҳамин гроздогин 1 гроздогин 2 навистаги ҳар якта линава дароид агар лини фруктови отдельно или сабзавот отдельно ҳамаш отдельно раданда духтаро оптови мясной радаш 9 гроздогин ганда бас хеле мясаҳошам ҳалол арзон аст. он мясаҳое ки аз обични магазинода 800-900 мегирӣ инҷанда 520 рубли сар када гифтим. стейка келош 520 рубли мо гирифтим. келои зелин 250 рубли духтаро. кинза укроп зеленый лук чанд намуде ки ҳамин кавути бошад агар ҳамаша якта када мегирид якта нарх ба ҳисоб мекунанд. клубника қариб 6 кило буромад 1200 рубл ба гӯштошам хеле ки гуфтам духтаро арзон аз ҳамин 520 рубл сар мешад то 750 рубл. ҳанин сердички курица келош 300 рубли. помидорам видаш ба нигоҳ када аз ҳамин келош 100 рубли сар мешад то 250 рубли. ина ман ҳозир гифтагим где-то да 100 рубли бо арзонтар када додан 90 рубли. зардолу қада тамаш прямо ҳамин ини тоҷикистон поине лекин хеле ба мазаш ҳаст. манго коробкаш гиридагар 4500-4300 بدادن манго мо усмон рассо нағз мебинад. гелос назар ба клубника сали қиматтар 3 килоша 1200 рубл ба додан. болгар қалампури болгар келош 100 рубл 140 рубл ҳама ҷо ҳар хел аст. агар оптови мегирам гӯед агар 100 рубли коробкаша метиҳанд. агар килобай мегирам гӯед 140 рубли ҳисоб кардан бодарин бошад 80 рубли где-то 3-4 кило.
Хулас духтаро бозорга вообще гап нест. Киманда возможностяш бошад, агар я бора видагар, но постоянно ҳамуҷо мерафтагӣ мешид. Ман баъди обед рафтам, вообще мӯли ҷоша чағ задан бо успед карда натонистам. Ягон бор насиб иншоалло бо ба вақт рафта чағ задан дар кор хеле маъқул шуд. Как будто ки худи Тоҷикистонанда гаштаги боин.